ҳамун қим мебурем ёки шароитҳои вазмин ҳаста ҳамуда то бегара агар ина дуруст ҳел шуда ина кор нест ҳисоби хина. Пандемияи коронавирус дар Тоҷикистон ба тамоми сокинони кишвар, хусусан ба муҳоҷирони меҳнатӣ зарба зад. Танҳо тибқи маълумоти расмӣ ҳар сол то 5 миллион нафар шаҳрвандони Тоҷикистон барои кор кардан ба Русия мерафтанд. имсол бо сабаби баста будани марзҳо қисми зиёди онҳо маҷбур шуданд дар ватанашон бимонанд. Дар Тоҷикистон қариб ки коре вуҷуд надорад ва оилаҳои муҳоҷирон барои зинда мондан талош доранд. Онҳо маҷбуранд ҳатто дар маҳсулоти оддитарин сарфа бикунанд. гуфта мешавад дар гузориши омода кардаи рӯзноманигорони Настая Шевремия. аксарияти ин хонаводаҳо дар Тоҷикистон аз оғози карантин гӯштро аз рӯйхати хӯрокаи худ хориҷ карданд, зеро аксари оилаҳо аз ҳисоби шавҳарон ва писарони худ ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ маблағ мефиристоданд зиндагӣ мекарданд. аммо аз сабаби коронавирус ва марзҳои басташуда қисми асосии онҳо натавонистанд барои коркунӣ ба Русия бираванд. сокини пойтахт бо номи Саодат ба ҳайси фаррош кор мекунад ва шавҳараш Абдусамад ҳама рӯза ба бозори мардикорӣ меравад ва дар он ҷо баъзан кори ночиз меёбад. бо ин пули ёфтаашон онҳо ҳар рӯз хӯрокворӣ мехаранд. хӯроки нисфи рӯзӣ аз он вобаста аст ки шавҳарам имрӯз ба хона чӣ қадар пул меорад. агар вай бештар кор кунад мо хӯроки ғизодор мехарем, агар не хӯрок ночизтар мешавад, мегӯяд Саодат. сокини дигар бо номи Сафаргул Нурова гуфт ки дар Русия ду писари ӯ дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. ҳоло бинобар пандемия ҳарду бекоранд. Сафаргул мегӯяд ки писаронаш ба ӯ пул мефиристоданд ва ӯро, бародари маъюби худ, ҳамсарон ва чанд фарзанди оиларо таъмин мекарданд. ҳоло онҳо пул фиристода наметавонанд ва тамоми оила аз ҳисоби ду нафақа зиндагӣ мекунанд. нафақапулӣ танҳо барои нон ва картошка кифоят мекунад. ҳоло мо хеле сарфакорӣ мекунем. ҳатто орд, нон ва шакарро хеле сарфакорона истифода мебарем. 1 кило шакар 10 сомонӣ, 1 халта орд 260 сомонӣ, дар ҳоле ки нафақаи ман ҳамагӣ 120 сомониро ташкил медиҳад, ҳисоб мекунад Нурова. тибқи таҳқиқоти Бонки ҷаҳонӣ беш аз 40% оилаҳои тоҷик истеъмоли ғизои худро ҳангоми пандемия коҳиш додаанд. аз ҳама бештар оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ зарар диданд. ба гуфтаи таҳлилгарони бонк, кишвар бояд афзоиши сатҳи умумии камбизоатиро интизор шавад. дар ниҳоят хонаводаҳои камбизоат дар Тоҷикистон нисбат ба хонаводаҳои сарватманд ба интиқоли пул хеле вобастагӣ доранд. ҳамин мо як илоҷ бошад, ҳамин раиси барқ ёки ҳукумат як масъалаша бинад ки ҳамин мо чӣ гар кунем, гаркунандаи магазинҳода мефурӯхтагӣ мумкин